салом бинандагони азиз, имрӯз чоршанбе 2 октябр аст ва соат ба вақти шаҳри Прага расода. Ҳоло фурсати эълони сархатти мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз фаро расид. тафсилоти ин ва гузоришҳои дигарро дар барномаи ахбори озодӣ соати расо 1 дар пахши мустақим ва ҳам сабти онро дар саҳифаи озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube метавонед тамошо кунед. аввалин ҳолати аблава ва ё ҷалби иҷбории ҷавонон ба артиш дар нахустин рӯзи мавсими тирамоҳии даъват. сабти аблаваро хабарнигори оҷонсии иттилоотии Азия плюс мустақиман дар саҳифааш нашр кард, зеро худи ӯро нима шаб аз кӯча ба мошин бор кардаву хостанд зӯран ба артиш ҷалб кунанд. тавре баъдан маълум шуд онҳое ки ҷавононро ба қавле шикор доштанд на кормандони комиссарияти ҳарбӣ балки милисаҳо буданд. қазия чӣ гуна ранг гирифт ва тақдири хабарнигор чӣ шуд, дар барнома бароятон маълумот хоҳем дод. як кони дигарро ба чин доданд. кони нуқраи воқеъ дар ноҳияи мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони бадахшонро бо иҷозати парлумони тоҷикистон дар ихтиёри як ширкати чинӣ қарор доданд. тибқи созишнома ширкати чинӣ давоми 7 соли оянда аз андоз аз фоида, боҷи гумрукии таҷҳизоти воридшаванда ва андоз аз арзиши иловашуда озод хоҳад буд. аммо шуморе аз коршиносон ва соҳибназарон мегӯянд дороиҳои кишварро набояд ба ин шакл дар ихтиёри ширкатҳои хориҷӣ гузошт. гузашта аз ин, бо вуҷуди тасвиби созишнома дар парлумон, нуктаҳои норӯшане дар ин санад боқӣ мондааст. дар ин бора дар барномаи имрӯзи хабарӣ суҳбат хоҳем кард. ногуфта намонад ки ҳоло ширкатҳои чинӣ истихроҷи аксар конҳои тиллои тоҷикистонро низ дар даст доранд. дар тоҷикистон зоҳиран дигарбора дастрасӣ ба шабакаҳои иҷтимоӣ маҳдуд шуд. ин маҳдудият дирӯз дар ҳоле ҷорӣ шуд ки чанд соат баъди он пахши мустақими раиси ҳизбӣ дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломии Муҳиддин Кабирӣ доир шуд. масъулони хадамоти алоқа мегӯянд дар бораи баста шудани сайтҳо ҳеҷ иттилоъ надоранд. дар тоҷикистон чанд соли ахир мақомот пайваста дастрасии корбаронро ба интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар пайи ин ва ё он ҳодисаи пурсарусадо маҳдуд мекунанд. ин вазъият то кай идома хоҳад кард? яке аз мавзӯъҳои суҳбати мо дар барномаи имрӯз ин хоҳад буд. дар барномаи имрӯз аз олудашавӣ ва фавти 2 тифл дар ноҳияи Фархор низ барои шумо гузориш медиҳем. гуфта мешавад кӯдакон аз хӯрдани донаҳои дарахти кандукт заҳролуд шуданд. ҳарчанд падари ин кӯдакон мегӯяд ин ҳарфҳо ҳақиқат надорад, зеро дар гирду атрофи хонаи онҳо чунин дарахте нест. ин падар баръакс табибонро муқассир медонад ки саривақт натавонистанд кӯдаконашро наҷот бидиҳанд. ҳоло 4 аъзои дигари ин хонавода дар ҳолати вазнин бистариянд ки тафсилоти онро дар барномаи ахбор бароятон хоҳем гуфт. дар як пажӯҳише ки 1 октябр нашр шуд, созмони ҷаҳонии беҳдошт навиштааст ки дар Русия дар байни солҳои 2013-2016 истеъмоли нӯшёкиҳои алкоҳолӣ 43% коҳиш ёфта, боиси тӯлонитар шудани ҳаёти сокинони ин кишвар гаштааст. дар натиҷаи талошҳои ҳукумати Русия соли 2018 тӯли миёнаи ҳаёти мардҳои рус ба 68 сол ва занон ба 78 сол баробар шуд. созмони ҷаҳонии беҳдошт мегӯяд ҳанӯз ҳам истеъмоли машруботи алкоҳолӣ дар Русия хеле бузург аст, вале иқдомҳои ҳукумати ин кишвар метавонад барои мамолик ки дигар ҳамчун намуна хидмат кунанд. майнӯшӣ яке аз омилҳои асосии мизони маргу мир дар Русия боқӣ мемонад. тоҷикистон соҳиби як бонки нав бо номи Арванд шуд. ба иттилои дафтари матбуоти Бонки Миллӣ, бонки нав дар заминаи ташкилоти қарзи Арванд ва Аксисбонки Тоҷикистон таъсис ёфтааст. ҷамшед Нурмуҳаммадзода, раиси Бонки Миллӣ, бо супурдани иҷозатнома ба бонки нав таъсис ки ба дастрасии аҳолӣ ба хидматрасониҳои арзону босифат дастур додааст. ба ҳамин тартиб феълан дар Тоҷикистон 17 бонк ва ҳудуди 60 ташкилоту фондҳои қарзӣ амал мекунанд. бонки нав дар шароите таъсис мешавад ки 2 бонки калонтарини кишвар, Агроинвестбонк ва Тоҷиксодоротбонк, гирифтори буҳрон ҳастанд. бинандаи арҷманд, мо ҳар лаҳза хабару ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунем ва агар дар ин фосилаи вақт ҳодисаи дигаре рӯй дод, ҳатман шуморо дар барномаи ахбор бо он ошно месозем. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи озоди видео дар YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои озодӣ дар Facebook Одноклассники ҳамроҳӣ кунед.